марҳила ба марҳила кӯчаҳои шаҳри Душанбе бо лоиҳаҳои хуштарҳу замонавӣ таъмин мешаванд. бо тағйир ёфтани вазъи демографию пешрафти замона зарурати аз нав бунёд кардани биноҳои баландошиёна пеш омадааст. лоиҳакашон бояд кадом меъёрҳоро ба инобат гиранд? биноҳои кӯҳнаю фарсуда барқарор ва дар ҷойи онҳо шаҳракҳои боҳашамат тавлид мешаванд. буриши кӯчаи Назаршоев бо кӯчаи Аҳмади Дониш ва кӯчаи Садриддин Айнӣ то буриши хиёбони Абу Абдуллои Рӯдакӣ дар бар мегирад. истифодаи услуби якҷояи шарқӣ ва аврупоӣ. меъморони тоҷик ғолиби озмунҳои сатҳи баланд. дар шаҳри Алматои Қазоқистон конкурси архитектурони ҷавон баргузор гардида буд ки мо дар он ҷо байни 8 давлат рафта ҷои дуюмро гирифтем. баррасии масоили соҳаи меъморию шаҳрсозӣ дар барномаи меъмор. барномаи соҳавии меъмор аст пешниҳод аз идораи барномаҳои меъморӣ, сохтмон, нақлиёт ва коммуникатсия. имрӯз тасмим гирифтем ки дар хусуси таҳияи нақшаҳои муфассали ба нақшагирии шаҳри Душанбе ва фаъолияти пажӯҳишгоҳи илмӣ тадқиқотии лоиҳакашии Душанбе шаҳрсоз ба шумо маълумот диҳем. бо тағйир ёфтани вазъи демографию пешрафти замона зарурати аз нав бунёд кардани биноҳои баландошиёна пеш омадааст. муқаррароти меъёрӣ ва қоидаҳои шаҳрсозии ҷумҳурии Тоҷикистон бо назардошти талаботи меъморию ороишӣ, иҷтимоӣ, гигиенӣ, демографӣ, шароити маҳал, зиддисохторӣ, ҳузуру ҳаловат ва бехатарӣ таҳия мешаванд. дар ҳақиқат сохтмон яке аз соҳаҳои муҳими иҷтимоиву иқтисодӣ, инъикоскунандаи рушди кишвар ва сатҳу сифати зиндагии мардум мебошад. душанбе маркази ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳри пайвандгари дилҳо ва майдони бузурги шаҳрсозист. ёдовар мешавем ки нақшаи генералии шаҳри Душанбе 28 апрели соли 2017 таҳти рақами 212 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ шудааст. бунёди ҳама намуди коҳу иморат ва биноҳои баландошиёнаи истиқоматию маъмурӣ дар асоси лоиҳа сурат мегирад. лоиҳакашон бошанд садсолаҳоро ба инобат гирифта дар асоси ҳуҷҷатҳои соҳаи меъморию шаҳрсозӣ ба офаридани тарҳи иншоот мепардозанд. дар назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе корхонаи воҳиди давлатии пажӯҳишгоҳи илмӣ тадқиқотӣ ва лоиҳакашии Душанбе шаҳрсоз фаъолият менамояд ки асосан корҳои геодезию геологӣ, лоиҳакашию меъморӣ, дизайн, муҳандисӣ, энергетикӣ ва ғайраро ба анҷом мерасонанд. ин корхона таърихи бои лоиҳакашӣ дорад ва дар таҳияи садҳо лоиҳаҳои хурду бузург, гуногунрангу таъйиноти шаҳри Душанбе таҷриба ва саҳми муносиб дорад. меъморон бо истифода аз дастовардҳои инноватсионӣ ба таҳия ва бандобасти лоиҳаҳои сохтмонӣ машғул мешаванд. корхонаи воҳиди давлати пажӯҳишгоҳи илмӣ тадқиқотӣ ва лоиҳакашии Душанбе шаҳрсоз дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти олии шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Имомалӣ кору фаъолият менамояд. аз натиҷаи ҷамъбаст соли 2023 ҳарф задем. корхонаи мо бо як натиҷаҳои хуб соли 2023 ҷамъбаст намуданд. аз ҷиҳати шумораи лоиҳаҳо гӯем дар умум 15 адад шартномаҳое шуданд ки шартномаҳои дуҷониба дар муҳлатҳои муайян гардида аз ҷониби мутахассисони корхонаи мо ба итмом расиданд ва қисмати зиёди онҳо дар худи соли 2023 аз ташхиси экспертизаи давлатӣ гузаштанд ва қисмати зиёди онҳо аллакай корҳои сохтмонияшон оғоз гардиданд. сохтори корхонаи мо дар мувофиқа бо роҳбарияти шаҳри Душанбе аз шуъбаҳо ва сохторҳо иборат ҳастанд. ғайр аз ин дар корхонаи мо ҷиҳати омода намудани ҳуҷҷатҳои пеш аз лоиҳавӣ, яъне омода намудани ҳисоботҳои
топографию ва геодезӣ низ кору фаъолият менамоянд. ҳама он асбобу лавозимоте ки барои кор лозим аст имрӯз дар корхонаи мо камбудиҳо дида намешавад. бо маром кор идома дорад. дар ин самт бо ният дорем ки аз технологияи нав чӣ хеле ки маълум аст илму технология пеш рафтест аст. мо ҳам кӯшиш мекунем ки аз замино ақиб намонему вобаста ҳамқадами замон аз ҳамун технологияи нав ҷалб кунему кора дар ҳамин самт идома диҳем. ташкилоти лоиҳакашии Душанбе шаҳрсоз одатан лоиҳаҳои бинои иншоот, маҷмӯъаҳои истиқоматию маъмурӣ, марказҳои савдою хизматрасонӣ, муассисаҳои таълимӣ, тандурустӣ ва ғайраро ки дар 4 ноҳияи маъмурии шаҳри Душанбе сохта мешаванд, омода менамояд. аз ҷониби лоиҳакашони Душанбе шаҳрсоз соли 2023 як қатор лоиҳаҳои мондагорро ба замони имрӯз мувофиқ омода шуда аз шӯрои шаҳрсозӣ ва экспертизаи давлатӣ гузаронида шуданд. ҷиҳати иҷрои дастури супоришҳои роҳбарияти шаҳри Душанбе аз ҷониби корхонаи мо нақшаҳои муфассали ба нақшагирии 4 ноҳияи шаҳри Душанбе лоиҳабандӣ гардиданд ва инҳо ҳам бошад дар шӯрои шаҳрсозӣ, сарёсати меъморӣ ва шаҳри Душанбе аз шӯро гузаштанд. инчунин дар шӯрои кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурӣ низ аз шӯрои шаҳрсозӣ гузаштанд ва аз ҷониби аъзоёни комиссия, аъзоёни шӯро қобили қабул шумурда шуданд ва ҳоло бошад барои тасдиқ ба ҳукумати шаҳри Душанбе пешниҳод гардиданд. оид ба нақшаҳои муфассали ба нақшагирӣ агар дақиқтар гуфта гузарем, инам бошад яке аз онҳо дар буриши кӯчаи Назаршоев бо кӯчаи Аҳмади Дониш ва кӯчаи Садриддин Айнӣ то буриши хиёбони Абу Абдуллои Рудакӣ дар бар мегирад. инчунин қисмати дуюми ҳамин кӯчаи Назаршоев ҳам пешниҳод гардидааст ва қисмати дигаре ки мо дорем дар ҷануби шаҳри Душанбе, ин дар буриши кӯчаҳои даври ҷанубӣ ба истилоҳ маҳаллаи Крупский мегӯянд то кӯчаи Неъмат Қарабоев буришаш. инам бошад лоиҳаҳои муфассали ба нақшагирӣ омода гардида аз шӯрои шаҳрсозӣ гузашта имрӯз барои мувофиқа ба роҳбарият пешниҳод гардидааст. ҳайати эҷодии корхонаро ҷавонони бо истеъдоду эҷодкор ки онҳо асосан хатмкардаи факултети сохтмон ва меъмории Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ мебошанд, ташкил медиҳад. иштироки меъморони Душанбе шаҳрсоз дар озмуну чорабиниҳое ки дар самти меъморию шаҳрсозӣ дар сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ баргузор мегардад басо намоён мебошад. масалан, соли 2023 як гурӯҳ меъморони пажӯҳишгоҳ дар ҷоми меъморони ҷавон ки дар шаҳри Алматҳои Қазоқистон гузаронида шуд, бо пешниҳоди лоиҳаи мувофиқ ба талаботи озмун мақоми дуюмро соҳиб шуданд. сардори шӯъбаи меъморон дар ҳамин пажӯҳишгоҳи илмии тадқиқотии Душанбе шаҳрсоз мебошам ва тӯли 4 сол аст ки дар ҳамин ҷо кор ва фаъолият менамоям. дар ҳамин шӯъбаи меъморон 23 нафар архитекторон меъморон ҳастанд ки инҷо бисёртар мо нақшаҳои муфассали ба нақшагирии шаҳри Душанберо дигар биноҳои баландошиёна бисёр ошиёнаву баландошиёна мекунем. соли 2023 бисёр соли бобарор буд барои пажӯҳишгоҳ. мо дар шаҳри Алматҳои Қазоқистон конкурси архитекторони ҷавон баргузор гардида буд ки мо дар он ҷо байни 8 давлат рафта ҷои дуюмро гирифтем. лоиҳаи мо осоишгоҳ буд. дар лоиҳа мо шарту шароитҳои ҷумҳурии Қазоқистонро дида анализ карда монанди ҳавоё пешниҳод кардем ки дар онҳо писанд омад. чӣ хел ва ё ҷои осоишгоҳ мераванд, ҷои аспдавонӣ. замин калон буд, замин зиёда аз 2 гектар буд. дар он ҷо мо лоиҳа кардем, ҷои дуюмро гирифтем.
меъморон ва муҳандисон тавассути барномаҳои муосири компютерӣ таъмини бино бо шабакаҳои барқу гармидиҳӣ, муҳандисӣ, обтаъминкунию обхориҷкунӣ ва ҳаботозакуниро ба анҷом мерасонанд. ман Давлатов Шариф тӯли 3 сол мешавад дар пажӯҳишгоҳ ба ҳайси меъмор кор ва фаъолият карда истодам. дар раванди фаъолияти кории худ ба ҳар гуна лоиҳаҳои фарҳангиву фароғативу ҷамъиятӣ шинос шуда, таҷрибаи худро рӯз то рӯз қавӣ карда истодам. маҳз бо шарафи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ пажӯҳишгоҳ соли 2017 аз нав таъмир ва барқарор гардид ва шароити хуби корӣ барои мо муҳайё карда шуд. соҳаи меъморӣ дар Душанбе бисёр рушд намуда, махсусан барои мо меъморони ҷавон имкониятҳои зиёдеро фароҳам овард. дар таҷрибаи кориам дар бисёр лоиҳаҳои иншоотҳои гуногун ширкат карда ва нақша дорам, ки барои Душанбеи азизамон дар рушди соҳаи меъморӣ саҳми худро гузорам. Душанбе шаҳрсоз дар офаридани нақшаҳои муфассали ба нақшагирии шаҳри Душанбе таҷрибаи хуб дорад. пас маълум мешавад, ки дар қатори дигар ташкилоти лоиҳакаш дар таҳияи нақшаҳои генералии пойтахти мамлакат саҳми калон дорад. Душанбе шаҳрсоз дар асоси нақшаи генералии шаҳри Душанбе лоиҳаҳои марказҳои савдо, бозорҳо ва биноҳои истиқоматиро бо ба инобатгирии унсурҳои меъмории миллию замони муосир меофарад. имрӯз аллакай 4 минтақаи мо пурра таҳия гардида барои мувофиқа пешниҳод гардидааст ва инчунин дар қисматҳои дигар низ коро рафта истоданд. чӣ хеле ки маълум аст, шӯрои шаҳрсозӣ ин худи ки ин то пурра шаҳри Душанбе ба итмом расидани идома дорад ва мо марҳила ба марҳила кӯшиш карда истем, ки минтақаҳое ки ба мо вобаста гардиданд дар муҳлатҳои муқаррар гардида ба анҷом расонем. инчунин тибқи дастури супоришоҳии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба тартиборӣ ва омода намудани нақшаҳои муфассали ба нақшагирии кӯчаҳои хиёбони Саъдӣ Шерозӣ аз буриши Неъмат Қарабоев то кӯчаи Ҷаббор Расулов низ аз ҷониби мутахассисони корхонаи мо нақшаҳо омода гардиданд. ин ба монанди озмун пешниҳод гардидааст аз ҷониби ширкатҳои лоиҳакашӣ, ки имрӯз дар ҷумҳурӣ фаъолият мекунанд, таҳия гардидааст. мо низ дар ин озмунҳо гӯем ба таври васеъ иштирок карда истодаем ва дар кӯчаи Айнӣ ҳам бошад, нисбати ба тартиб даровардани 2 қабати кӯчаи Айнӣ ва омода намудани нақшаҳои муфассали ба нақшагирӣ аз буриши кӯчаи Аҳмади Дониш то километри 9 дар ин ҷо низ мо лоиҳаҳо омода кардаем. дар шӯрои шаҳрсозӣ ина пешниҳод карда қобили қабул шудааст ва барои пешниҳод ба роҳбарияти олии ҷумҳурӣ корҳо идома доранд. нақшаҳои муфассали ба нақшагирӣ яъне бунёди муҳити бехавф аз ҷиҳати экологӣ тоза, аз нуқтаи назари иҷтимоӣ ва маънавӣ комил барои ҳаёту кори зиндагии мардум мувофиқ, нигоҳ доштани мероси таърихиву фарҳангӣ, манзараҳои табиӣ, баланд бардоштани сатҳи муассири меъморию бадеии сохтмонҳои шаҳри Душанбе ва муҳимтарин ҷузъҳои дигарро дар бар мегирад. нақшаҳои муфассали ба нақшагирӣ дар соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозӣ басо таҷрибаи нав ва хубест. минтақабандии маҳаллаҳои шаҳр, бунёди биноҳои баландошиёна, таваққуфгоҳ, майдончаҳои варзишӣ, ҷои гашту истироҳат, корҳои муҳандисӣ, хати обу корезӣ ва гармидиҳӣ, муассисаҳои таълимӣ, маркази саломатӣ, умуман ба инобат гирифтани тамоми инфрасохтори зарурӣ дар як шаҳрак барои беҳтар бахшидани шароити зиндагии мардум равона мешавад. ҳамин аст, ки имрӯз дар шаҳри Душанбе як қатор лоиҳаҳои шаҳракҳо омода ва аз рӯи он корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. мо аз таҷрибаи худи шаҳри Душанбе ина омӯхтем, ки имрӯз бояд ки дар тамоми ҷумҳурӣ худи ҳамин мақсади таҳия намудани нақшаҳои муфассали ба нақшагирӣ ҳам он ҳама мушкилотҳое ки ҳангоми сохтмону дар минбаъда баъд аз сохтмон пеш меояд,
ҳамино аз ҷониби мутахассисон ба таври комплексӣ дида баромада шавад, чӣ аз ҷиҳати зичӣ аҳолӣ бошад, эҳтиёҷот ба муассисаи таҳсилоти то мактабӣ, ба муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, бунгоҳи тиббӣ, шӯъбаҳои милиса, биноҳои ҷамъиятӣ ки минбаъда ба ҳамин минтақаҳо хизмат мерасонанд, ҳангоми таҳия намудани нақшаҳои муфассали ба нақшагирӣ пурра ба инобат гирифта мешавад. ва мушкилоти дигаре ки ҷиҳати нақшаҳои маҷмӯи шабакаҳои муҳандисӣ беруна буданд, ҳаминам ба таври васеъ омӯхта мешаванд аз ҷониби мутахассисон. Минбаъд ҳангоми таҳия намудани лоиҳаҳо ва ҳангоми сохтмон аллакай дар ҳангоми таҳия намудани нақшаҳои муфассали ба нақшагирӣ ба инобат гирифта мешаванд. ташкилотҳои лоиҳакаш вазифа доранд ки ҳангоми корҳои лоиҳакашии бинои иншоот ба 4 талаботи асосии он аз ҷумла функсионалӣ, техникӣ технологӣ, меъморӣ бадеӣ ва иқтисодии он аҳамияти аввалин дараҷа диҳанд. дар баробари ин биною иншоотро ба шароити иқлими Тоҷикистон мутобиқ гардонанд, масофаи байни биноҳоро риоя кунанд. агар бинои истиқоматии баландошёна бошад, дар гирду атрофи он иншооти ёрирасон аз ҷумла таваққуфгоҳ, майдончаҳои варзишӣ, майдони истироҳат барои калонсолону кӯдакон ва ғайраҳоро ба инобат гиранд. инчунин тарзи нақшаи мавзеъро баррасӣ кунанд ки дар наздикии он муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ то мактабӣ, марказҳои саломатӣ мавҷуд бошад. аз сабабе ки 93% замини Тоҷикистонро релеф яъне кӯҳсор ташкил медиҳад, барои меъморону лоиҳакашон умуман ниҳодҳои дахлдори соҳа зарур аст ки барои сарфакорона истифода бурдани замин диққати махсус равона кунанд. хусусан бинои иншоотро на дар заминҳои барои кишту корам пешниҳод шуда, балки дар баландиҳо ва нуқтаҳои релеф дошта ба инобат гиранд. ин имкон медиҳад ки заминҳои ҳамвор маҳз барои кишту зироат ва манфиати аҳолӣ ба кор бурда шавад. самараи таҷрибаи меъморони ин муассиса дар амал дида мешавад. воқеан соҳаи меъморию шаҳрсозӣ давоми солҳои охир ба таҳаввулоти нав рӯбарӯ шудааст ва дар ин ҷода қадамҳои устувор гузошта мешавад. дар масъалаи лоиҳаҳои индивидуалӣ гуфта гузарем, агар корхонаи мо имрӯз ҳам аз ҷиҳати омода намудани лоиҳае ки аз бюҷети шаҳри Душанбе омода мешаванд ва биноҳое ки аз ҷониби соҳибкорон сохта ба истифода дода мешаванд фаъолият карда истодааст. мо агар аз биноҳои истиқоматӣ ки аз ҷониби соҳибкорон сохта ба истифода дода мешаванд дар соли 2023 гуфта гузарем, аллакай мо 3 шаҳрнома дорем ки якеаш ба таври комплексӣ иборат аз 11 блоки истиқоматӣ аст, шаҳрнома бастаем ва корҳо дар арафаи анҷомёбӣ аст. ин дар маҳаллаи Крупский, ин дар воқеъ дар буриши кӯчаҳои Неъмат Қарабоев ва кӯчаи Даврудаври ҷанубӣ аст. корҳои сохтмонӣ аллакай қисмати аз ташхиси экспертизаи давлатӣ мо гузарондем. корҳои сохтмонӣ оғоз гардидааст, аллакай то ошёнаи 4 аксари блокҳо сохтмонашон идома дорад дар ошёнаи 4. аз ҷиҳати биноҳое ки аз бюҷети шаҳри Душанбе сохта мешаванд, мо як муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ лоиҳа омода гардидааст ва дар ташхиси раёсати экспертизаи давлатӣ қарор дорад. инчунин бартараф намудани ҷиҳати иҷрои нақшаи генералии шаҳри Душанбе оиди бартараф намудани майдони ғалаба ба истилоҳ танка мо низ дар ҳамин саҳми худа гузоштем ҷиҳати омода намудани бартарафкунии ҳамин иншоот аз ҷониби роҳбарият минтақа дар майдони боғи ғалаба ҷош муайян гардид. мо лоиҳаи ҳамина боз ба як намуди ки ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ дар мувофиқа бо роҳбарияти шаҳри Душанбе омода намудем. лоиҳа аз ташхиси экспертизаи давлатӣ гузаштааст. ҳоло бошад бо суръати хеле баланд зери назорати бевоситаи роҳбарияти шаҳри Душанбе корҳои сохтмонӣ дар ҳамин иншоот идома доранд.
ҳангоми лоиҳакашӣ тамоми инфраструктури зарурӣ аз қабили таъминот ба обу корезӣ, гармидиҳӣ, майдончаҳои бозии кӯдакон ва истироҳати калонсолон, таваққуфгоҳи зеризаминӣ ва рӯизаминӣ ба инобат гирифта шудааст.